дар сарзамини осудаи мо дар диёри соҳиб истиқлол ҳамарӯза пешрафту шукуфоӣ моро дар ҳайрат мегузорад. ҳар як гӯшаи ватан бо ҳазорон дилрабоӣ диққати моро ҷалб месозад. дар радифи ин ҳама ободкориҳову созандагиҳо гулҳо мақоми хешро доранд. баҳорони диёр бемисл аст. гулҳо дар ин табиат, боду ҳавои мусоид, иқлими созгор бо ҳазорон шикебоӣ парвариш меёбанд. гули лола дар баҳорон ба диёри мо ҳусни дигарро зам менамояд. дар назар аз ҳама гули зебост. махсусан замони соҳиб истиқлолӣ ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои бунёди боғҳо диққати махсусро равона намудааст. дар ин замина парвариши гулҳо бо тарзи хос ва ҷолиб ба роҳ монда шудааст. дар солҳои охир гули лола дар боғҳои пойтахти кишвар шаҳри душанбе бо миқдори хело ҳам зиёд парвариш меёбанд. навъу намудҳои гуногуни он диққатҷалбкунанда буда сол то сол мо мушоҳида менамоем, ки боғҳо бо ин гулҳои зебо таровати дигар мегиранд. гули лола таърихи дуру дарозе дорад. дар тамоми мавҷудияти шукуфояш ба дашту даманҳо, ба хиёбону гулгаштҳо ва муҳимтар аз ҳама ба қалбҳо шодиро эҳдо менамояд. боғи ирами пойтахт яке аз маконҳои дилфиреб аст, ки ҳамарӯза дар ин боғ теъдоди зиёди меҳмононро вомехӯрем, ки онҳо ба хотири сайру гашт ин боғро интихоб намуданд. дар ин гӯшаи боғи ирам воқеан ҳам гулҳо базм доранд ва ба ҳамин хотир ҳам ин гӯшаро гӯшаи базми гулҳо номиданд ва гули аз ҳама зебои фасли баҳор гули лола бо ҳазорҳо рангу тобиш ҷилои беш дорад ва воқеан ҳам дар замони соҳиб истиқлолӣ ҳар як боғи пойтахти кишвар ҳусну шукӯҳу шаҳомати хоса дорад, ки қабл аз ҳама ин зебоиро ҳамин гулҳои хос ба ин боғҳо зам намуданд ва ҳар як нафаре ки ворид ба ин боғҳо мешавад аз шукуфтани гули лола табаш воқеан ҳам болида мегардад ва макони сайру саёҳати хотирмоне хоҳад буд. боғи ирамро мо тамоми сол сарсабз дар меёбем. дар тамоми мавсим пур аз гул аст. мавсими баҳорон бошад, аз ҳама зебост. ин ҷо гули лола бо рангҳои дилфиребаш чашмҳоро нур мебахшад. дар ин мавсим дар боғи ирам беш аз 120 000 бех гули лола шинонида шудааст. хурсандибахшон аст, ки дар ин ҷо мо 57 навъи онро вомехӯрем. ҳар як намуди он ба худ як зебоӣ, як дилрабоӣ ва як ҷилои хоса дорад. гулпарварон ҳамеша сай менамоянд то навъҳои хоси онро парвариш диҳанд ва барои ихтирои ҳар як намуди хоси он олимони соҳа заҳмати зиёд мекашанд. гули лола хушбахтона дар сарзамини мо хело ҳам зиёд доман паҳн кардааст. дар фасли баҳорон дар тамоми дашту даманҳо гули лола бо ранги зебои хеш, шукуфону нурбахши қалбҳост. ин навъи хоси лола ҳар баҳор бо шукуфтанаш моро ба баҳори нав шодбош мегӯяд. нафарони зиёд баҳорро ба хотири шукуфтани гули лола хело ҳам дӯст медоранд. мунтазир мешаванд то дашту даманҳои диёр бо ин гули зебо ранги хотирмонро гирад.
боғи фарҳангу фароғатии ба номи Садриддин Айнӣ низ яке аз боғҳои аз нав таъмир гаштааст, ки дар чанд соли охир шукӯҳу ҷалоли дигарро касб намудааст. ин макон низ дар баҳорон саропо пур аз гулҳои гуногуни лола аст. сайри гули лоларо ҳамагон дӯст медоранд ва аллакай мардум интизор мешаванд ҷашни зебои сайри гули лоларо. дар доираи ин чорабиниву озмуни сайри гули лола суруду таронаҳо низ пешниҳод мешаванд. тамоми кӯчаву хиёбонҳо бо гули лола оро дода мешавад ва ин гулҳои зебои табиӣ зиннатбахши ҳар як гулгашту сайргоҳ аст. боғҳои кишвар бо ин гул зебоии дигарро ба худ мегирад. боғи устод Рӯдакӣ дар иҳотаи гули лола зебоии худро дорад. меҳмонони зиёд ба тамошои гулҳои лола меоянд. дар ин мавзеъҳои истироҳатӣ соатҳои зиёд сайр мебояд. сайри хотирмон ва пур аз зебоӣ. дар тамоми таърих мавҷудият ва шукуфоияш қабл аз ҳама гули лола ба қалбҳо шодӣ меорад ва ҳамасола бо омаданаш баҳорро ба қалбҳо зинда месозад ва воқеан ҳам боиси ифтихори ҳар як шаҳрванди тоҷикистон аст, ки ин зебоӣ, ин шукуфоӣ имрӯзҳо сартосари кишварро зебо гардонидааст ва қабл аз ҳама кӯчаҳои пойтахти кишвари азиму душанбешаҳр бо шукуфтани гули лола ҷилои дигар дорад. махсусан шоми душанбе сар то сар пур аз зебоӣ ва шукуфоист, ки ободиву осудагии ин сарзамин ва саодати миллати бузурги тоҷикро шаҳодат буда метавонад. дар ноҳияи фирдавсии пойтахт диққати моро манзараи пур аз гули назди сирки давлатӣ ба зудӣ ба худ ҷалб карда метавонад. инҷо гули лола хело ҳам зебо шинонида шудааст, гӯё гулҳо наққошӣ шуда бошанд. дар назди сирки давлатӣ дар масоҳати 2750 метри мураббаъ 85 000 бехпиёзи гули лола парвариш меёбанд. дар ин мавзеъ гули лола бо дизайни хело ҳам зебо шинонида шудааст. ин рангҳои гуногун нақши лоларо боз ҳам зебо дилпазир инъикос менамояд. сайри душанбешаҳр дар ин шабу рӯз хело ҳам дилписанд аст. махсусан шабонгаҳ мардуми зиёд ба сайри боғҳо мебароянд. аз ин манзараҳои зебо табашон болида мегардад. шукрона бар лаб доранд, то ватан обод асту зиндагии шоиста насибашон гаштааст. дар ноҳияи фирдавсӣ аз тарафи раёсати истифодабарии роҳҳо 145 000 бех гули лола, аз тарафи боғи фарҳангӣ фароғатии Абулқосим Фирдавсӣ 146 000 шинонида шудааст. дар худи як боғи фарҳангӣ фароғатии Абулқосим Фирдавсӣ 34 намуди гули лола, дар раёсати истифодабарии роҳҳо 14 намуди онро мушоҳида кардан мумкин аст.
сайёҳон бешубҳа ба хотири ҷашни зебои наврӯз ва албатта сайри гули лола бо завқ ва хоҳиши зиёд вориди тоҷикистон мешаванд, чун огаҳ мешаванд ки дар тоҷикистон ҳамин гуна ҷашн ва озмуни сайри гули лола гузаронида мешавад. пас ҳатман хоҳиши дидани ин манзараи зебо пеш меояд. дар тоҷикистон бо назардошти хусусиятҳои хоси табиӣ, рекреатсионӣ ва мероси бои таърихиву фарҳангӣ намудҳои сайёҳӣ, экологӣ, варзишӣ, кӯҳнавардӣ, пиёдагардӣ, шикор, табобативу солимгардонӣ дар ҳоли рушд қарор доранд ва таваҷҷӯҳи сайёҳон ба ин намудҳои сайёҳӣ хеле зиёд аст ва дар мавсимҳои сол низ вобаста ба мавсими сол низ имрӯз аз ҷониби кумита ва ширкатҳои сайёҳӣ хатсайрҳои нав таҳия мегарданд ва дар айёми баҳор бо назардошти анамин табиати нотакрор ва он имкониятҳое ки имрӯз дар шаҳри Душанбе мавҷуданд, хатсайри сайёҳӣ, сайри гули лола ташкил гардид ки он аз 25 март то 25 апрел, яъне ки тавассути ин хатсайрҳо ширкатҳои сайёҳӣ ба меҳмонон, ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ, яъне ки ин имкониятҳоро муаррифӣ менамоянд. Хатсайри мазкур айни замон дар ҳудуди шаҳри Душанбе бо фарогирӣ боғҳои фарҳангӣ, фаровағати фаввораҳо ва он имкониятҳои дигаре ки дар ҳудуди шаҳр мавҷуд ҳастанд, фарогири ҳамин хатсайр мебошанд. махсусан сайри гули лола аз боғи устод Садриддин Айнӣ оғоз гардида тавассути боғҳои Бонки Миллии Тоҷикистон, боғи фарҳангу фаровағатӣ ба номи устод Абдулло Рудакӣ ва ҳамзамон боғҳое ки дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри Душанбе мавҷуд ҳастанд, фарогири ҳамин хатсайри гули лола ва охирон ҷои исти хатсайр ин боғи фарҳангу фаровағатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ мебошад ва ин хатсайрҳо минбаъд дар солҳои минбаъда дар дигар шаҳру ноҳияҳо низ ташкил карда мешаванд, зеро имкониятҳои экологӣ дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон низ хеле васеъ аст. сайругашт дар шоми ватан дар боғҳои пур аз гули он ба кас рӯҳу равони тоза эҳдом менамояд. бубинед, гулҳои лола пур аз латофату пур аз назокатанд. дар ин боду ҳавои мусоиди баҳорӣ дилхоҳ нафар шефтаи ин манзараи дилрабо мегардад. ин ҳама заҳмату талошҳо барои осудагӣ ва истироҳати мардум аст, то аз ин неъмати бебаҳои истиқлолият ва ваҳдати комил шаҳд бардорем. худи ин осоиштагӣ неъмати бузургу бебаҳост. нақши зебои он бошад. ин ҳамин ободиҳову ҳамин зебоиҳост. гули лола дар шабонгаҳи диёр шабеҳи ситораи нақшин аст, ки фазои хотирро болида менамояд. меҳмонони кишвари мо аз тамоми давлати ҷаҳонанд. онҳо ба намудҳои гуногуни туризм шавқ доранд. махсусан сайёҳати пиёдагардиро меписанданд. онҳоро сайри гулзор албатта мафтун менамояд. боғи фарҳангӣ фароғатии кӯли ҷавонон имрӯзҳо қабои сабзу пур аз гул дорад ва қавле баҳорро дар оғӯш дорад. гули лола ин ҷо таровати бештар дорад. заҳмати гулпарварон низ аз он иборат аст ки ҳар як нафар аз ин зебоиҳо лаззат бибарад. ҳар як нафар меҳмон, сайёҳе ки ба тоҷикистон меояд, аз мардуми озодаву бунёдкору созанда ва зебоипараст суханони накӯ мегӯяд. аслан мардуми тоҷик аз гузаштаи дур то ба имрӯз пай ободии кӯчаву атроф ва ватани хеш ҳамеша кӯшиш намудааст. ҳамин ҳисси баланди зебоипарастӣ ва ватандӯстист ки ҳар як нафар
барои ободии диёр саҳм мегузорад. воқеан ҳам гули лола миёни тамоми гулҳои зебои дунё ҷойгоҳи худро дорад ва ҳарчанд ки бо фаро расидани шом гулҳои лола каме пӯшида мешаванд ва субҳро интизор мешаванд то боз ҳам ҳамон шакли зебои худро гиранд, аммо дар шомгоҳҳо низ дар ин қадар шуои рӯшноӣ нур ва таровати хешро гум намекунанд ва ҳамин аст ки бо ҳазорҳо заҳмат ва меҳнати албатта гулпарварон тамоми боғҳои фарҳангӣ фароғатии пойтахти кишвар имрӯз ҳусни дигар дорад. махсусан айни ҳол ки мо дар боғи фарҳангӣ фароғатии Кӯли Ҷавонон қарор дорем, ин ҳашамат, ин зебоӣ албатта диққати моро ба худ ҷалб мекунад. соҳаи сайёҳӣ аз самтҳои афзалиятноки кишвар маҳсуб меёбад ки рӯз то рӯз тоҷикистон чун кишвари дорои захираҳои бойи сайёҳӣ ба ҷаҳон муаррифӣ гардида истодааст. ба пешниҳоди ҷашну озмунҳои сайри гули лола сайёҳонро албатта ба ин мавзеъҳо меорад. меоянду аз рангорангӣ ва зебоии ин гул ба ваҷ меоянд. дар доираи ин сафарҳо ҳазорон мавзеъҳои зебо ва зарфиятҳои хоси кишварро эҳсос менамоянд. мафтуну шефтаи ин зебоиҳо мешаванд ва дунёи пур аз роз ва зебои гули лола дар табиати бемисли тоҷикистон ба қалби ҳар як сайёҳ арзиши волои зебоипарастӣ ва сайру сайёҳатро ончунон рангин сабт менамояд ки сайёҳ беихтиёр ва бесаброна ҳамасола баҳорро дар тоҷикистон истиқбол мегирад.